ассалому алайкум бародарон, бинандагони канали Оянда. Айни замон аз яке аз сарҳадҳои миёни Россия ва Федератсияи Россия ва Қазоқистон ба шумо гузориш дода истодаам. Дирӯз аз Звени город, яъне Московский област, расо соати 2:30 ба роҳ баромадем, 2:30 нисфи рӯзӣ ва айни замон тахминан 2:30 соат пеш, ки ба вақти маҳаллӣ айни замон соатҳои 8 бегоҳ омада дар яке аз сарҳадҳои миёни Федератсияи Россия ва Қазоқистон, Яйсон, миёни шаҳри Актобеи Қазоқистон ва Оренбурги Россия аст. Яъне қарор дорем дар ҳамин ҷо. ассалому алайкум бародарон, бинандагони канали Оянда. Айни замон аз яке аз сарҳадҳои миёни Россия ва Федератсияи Россия ва Қазоқистон ба шумо гузориш дода истодаам. Дирӯз аз Звени город, яъне Московский област, расо соати 2:30 ба роҳ баромадем, 2:30 нисфи рӯзӣ ва айни замон тахминан 2:30 соат пеш, ки ба вақти маҳаллӣ айни замон соатҳои 8 бегоҳ омада дар яке аз сарҳадҳои миёни Федератсияи Россия ва Қазоқистон, Яйсон, миёни шаҳри Актобеи Қазоқистон ва Оренбурги Россия аст. Яъне қарор дорем дар ҳамин ҷо.